давоми қиссаи романи фирдавсӣ дидор бо Исфароинӣ. дар меҳмонхонаи Шарафуддини Моҳак шоир ба вай мулоқот ва гуфтугӯи бо вазир ба амал омадаро нақл карда буд, ки Моҳак ҷавоби шоирро ба якчанд пурсишҳои вазир як қадар дурушт донист ва хусусан аз Исфароинӣ ёдовар шудани ӯро написандид ва афсӯс хӯрд. магар нашунида будед, ки Исфароинӣ ба ғазаби султон дар натиҷаи рақобат ва сиёяти майвандӣ гирифтор шуда буд? гуфт Моҳак. ба як гӯшам шунида будам, аз гӯши дигарам ба дар рафтааст, хандид Фирдавсӣ. вале агар ба дар ҳам намерафт, чаро ман назди вазир рост нагӯям? охир аз ду сар вай дер ё зуд аз ин ки ман бо маслиҳат ва кӯмаки Исфароинӣ сафари ғазнӣ пеш гирифтаам, огоҳ хоҳад шуд, ё балки қаблан огоҳ шудааст. аслан ман ба рақобати вазирон чӣ кор дорам? ё рақобати эшонро бо кӯмак расонидан ба шоире чӣ муносибат? муносибат ин ки мавлоно, ин вазири бадкина акнун шуморо дӯсти рақибаш хоҳад донист ва рафтораш бо шумо мутобиқи ҳамин хоҳад буд. дар ҷавоби ӯ Фирдавсӣ рубоиеро, ки як вақт ба чӣ муносибате гуфта буд, ба ёд овард. ман пештар мубодии фатрат набудаам, моил ба мол ҳаргиз то меҳ ба чоҳ низ. сӯи дари вазир чаро мултафит шавам, чун фориғам зи боргаҳи подшоҳ низ. рубоии хуб, сарбаландона ва мардона гуфта шудааст, вале Моҳак суханашро давом надода бурид. мехоҳед бигӯед, ки туро аз рафтан ба дари вазиру боргоҳи подшоҳ чора нест? фикри ӯро дарёфт Фирдавсӣ бо лаҳни андӯҳомез гуфт. ҳақ бо шумост хоҷа, чора нест. зикри номи Исфароинӣ шоирро боз дар бораи ӯ ба андеша андохт. ногуфта намонад, ки шоир ният дошт лоақл ба сипоси холдонӣ ва ёрие, ки дар Тус аз Исфароинӣ дида буд, яке аз достонҳои шоҳномаро ба вай тақдим намояд. аммо баъд аз он ки донист вай аз вазирӣ бекор шудааст, дар ин нияти худ мутараддид буд. рӯзи кӯчиданаш ба сарои Шарафуддини Моҳак аз вай дар куҷо ва ба чӣ ҳол будани вазири собиқро ҷӯё шуда буд. Моҳак гуфта буд, ки Исфароинӣ берунтари шаҳр дар маҳаллаи Хаҷвир дар қалъачаи худаш ҳамчун хоназиндон истиқомат мекунад. пас он байни ҳарду чунин пурсу посух воқеъ шуда буд. оё ӯро дидан мумкин бошад? донистанӣ шуд Фирдавсӣ. мехоҳед бо вай мулоқот бикунед? пурсид Моҳак. одамиро 3 зиёрат воҷиб аст: азизонро, мазороти муқаддасро ва дӯстонро, гуфт шоир. ба шуниданам гирди манзили Исфароинӣ пайваста ҷосусони вазир гаштугузор доранд. эшон дар бораи ҳар касе, ки назди ӯ меояд, ба вазир хабар мекашанд. аз қарор маълум, мулоқоту ихтилоти ӯ бо саркорон ва амалдорони мамлакат манъ шудааст. ман на саркорам ва на амалдор, гуфт Фирдавсӣ. чун имрӯз боз аз Исфароинӣ ёдовар шуданд, шоир нияти худро ифшо кард. ман мехостам достонеро аз шоҳнома ба ӯ тақдим бикунам. гумон намекунам, ки ин номумкин бошад. Моҳак фикре карду гуфт. ман ин корро мулоҳиза мекунам ва фардо ба шумо мегӯям. фардои он рӯз вай мулоҳизаашро маълум кард. як нафар чокари Исфароинӣ гоҳо барои хариди ину он ба бозори шаҳр меомадааст.
ва Аҳмад, хизматгори моҳак, ӯро мешиносад. Вай он шиносашро ба ин ҷо меоварад ва шоир метавонад достонашро бо вай ба Исфароинӣ дода фиристонад. Аҳмад чокари Исфароиниро овард. Фирдавсӣ мадеҳаи сипосгузориро, ки дар Тус дар бораи Исфароинӣ баъд аз мулоқоташ бо вай навишта буд, якҷоя бо як мактубча ба қабати достони сиёвуш гузошта, дар рӯймол маҳкам печонда, ба хурҷини чокар андохт. Мадеҳа ин буд: куҷо фаршро маснаду марқад аст, нишастангаҳи фазл бин Аҳмад аст. Набуд хусравонро чун ӯ кадхудой, ба парҳезу роди бадину барой. Ба чокар гуфт, ки ин чиз ба хоҷа савғотист. Ба вай 10 дирам дод ва баъди ба хоҷа расонидани савғотӣ боз 10 дирам ваъда кард. Пас аз якчанд рӯз чокар ба Фирдавсӣ аз хоҷааш руқъае овард. Исфароинӣ барои достон ба Фирдавсӣ ташаккур гуфта ва навишта буд, ки агар шоир боре ба дидани ӯ меомад, ӯро боз ҳам хушнудтар мекард. Маслиҳат дода буд, ки агар Фирдавсӣ тавонаду ба худ муносиб бинад, тағйири либос карда дар қиёфаи марди рӯстоӣ биёяд. боиси ба назди Исфароинӣ омаданашро пурсанд, гӯяд, ки ӯро ба мардикорӣ дар боғи хоҷа талабиданд. Фирдавсӣ ва моҳак ба ин маслиҳати хоҷа аввал хандиданд, вале андеша карда онро маъқул донистанд. ба худ қиёфаи ҳақиқии рӯстоӣ гирифтани шоири рӯстоннишин душвор набуд. ҷома ва кӯлоҳи мувофиқ, ки Аҳмади роҳбалад дар наздикии қалъачаи Исфароинӣ ба Фирдавсӣ дод ва ӯ пӯшид. Инчунин досу арғамчин ӯро аз ҳар гуна шубҳаи ҷосусон эмин мегардонид. пӯшоки худашро вай печонда ба халтаи Аҳмад андохт. вақте ки дарбон ба Исфароинӣ хабар дод, ки пирамарде омадасту хоҷаро дидан мехоҳад, хоҷа ҳайрон нашуд ва ба айвон баромада дар он пирамарди рӯстоӣ шоирро шинохт. Валлоҳ, гумон карда будам, ки шояд аз ҷомаи рӯстоӣ ор кунеду наёед. бо ҳамватанаш гарм вохӯрӣ кард Исфароинӣ. чаро ор кунам, худ аслан рӯстоӣ ҳастам, хандид Фирдавсӣ. манзили Исфароинӣ қалъачаи баланд ҳамон гуна буд, ки деҳқонони давлатманд дар он гуна қалъачаҳо мезистанд. баландии девори он 2 қадди одам меомад. дар андаруни он аксаран 2-3 ва беш аз он ҳавлиҳо, меҳмонсаро ва боғ мебуд. дар ҳавлиҳо ғайр аз оилаи соҳиб, хешони наздики вай истиқомат мекарданд. вазири собиқ баъди маъзул шуданаш ва мусодираи кохи шаҳрияш ба ин мақомгоҳи тобистонии худ кӯчида буд. ӯ шоирро ба меҳмонсаро дароварда чорӯқашро кашонд. хизматгор дарҳол обдаста оварда ӯро дасту рӯй ва пой шӯёнд ва пас он барояш кафшу кӯлоҳи тоза овард. ба зудӣ дастархон густурда ва рӯи он аз нуқлу навои лазизу ширину туршу намакин пур гардид. Исфароинӣ аз мулоқот бо ҳамватанаш ва он низ ҳамватане чунин машҳур шод буд. абулабоси Фазл ибни Аҳмади Исфароинӣ аввалҳо дар хизмати амири Сомонӣ Нӯҳ ибни Мансур буд. дар он рӯзгор, ки Маҳмуд ибни Сабуктегин волӣ ва сипаҳсолори Хӯросон таъин шуда буд, падари вай амири Ғазнӣ Носириддини Сабуктегин аз Нӯҳ хоҳиш карда буд, ки
исфароиниро ба Нишопур ба вазирии писари ӯ фиристад. нуҳ хоҳиши ӯро пазируфт ва исфароинӣ то он вақт ки маҳмуд дар ғазнӣ ба ҷои падари марҳумаш нишаст бо вай буд ва баъд аз он ҳам вазорати султони ғазнӣ дар уҳдаи ӯ монд. ӯро марди соҳибқалам, доно ва ботадбир мегуфтанд. аммо ҳамин фазилатҳои ӯ дар охир боиси бадбахтиаш шуданд. ҳасудон ва рақибонаш пеш аз ҳама Ҳасани Майвандӣ бо ҳар гуна росту дурӯғ вайро назди султон бад кардан гирифтанд, то он ки вай аз пойдарафтид. дар охир душманони ӯро кори ғалладиҳӣ ба аҳолии гуруснаи Хӯросон баҳонаи дилхоҳ шуд. султон Маҳмуд фармони кушодани амборҳои ғаллаи давлатиро бо талқину исрори исфароинӣ дода буд. бародари ризоии султон ва соҳибмансаби бонуфузи салтанат Майвандӣ вазирро ба тороҷи захираҳои ғаллаи давлатӣ муттаҳам сохт. аз тарафи дигар, чун исфароинӣ фармон дода буд ки деҳқонони доро ҳам аз захираҳои худашон ба гуруснагон ғалла бидиҳанд, дороёни Хӯросон аз болои ӯ ба дарбори ғазнӣ аризаҳои шикоятӣ фиристодан гирифтанд. кори исфароинӣ ошуфта гашт. шоҳ фармони ӯро бекор кард, амборҳоро банд донд ва вазирро аз вазорат гирифт. душманони вазири маъзул боз ба дарбор хабар кашиданд ки вай ба молу ҳоли раъиятҳо дастдарозӣ ва ба хазинаи султон хиёнат карда сарвати фаровоне ҷамъ овардааст. ин хабарҳо чандон беасос ҳам набуданд. ҳар сол ҳиссае аз хироҷи ба пул рӯёндашуда ба хазинаи шахсии вазир медаромаданд. ин нав дуздиро ҳамаи вазирон ва мансабдорони дигар мекарданд. исфароинӣ ҳам дар ин бобат аз онҳо беҳтар набуд. дар ситонидани хироҷҳои давлатӣ вай сахтгир буд. аз гаронии хироҷ ҳазорон мардуми камбағали шаҳру деҳот хонавайрон мешуданд. исфароинӣ хеле тавонгар ва аз ҷумлаи калонтарин мулкдорони мамлакат гардида буд. вай дар ғазнӣ барои худ қасре сохт ва барои иморати он пул ва моли фаровоне сарф кард. чун дар Хӯросон қаҳтӣ рӯй дод, вазир гӯё ба товони хироҷҳои гарони ситонидааш бошад ки ба қаҳтзадагон аз захираҳои давлатӣ ғалла додан гирифт. ин кори вазир мебоист ӯро дар чашми халқ ҳамчун вазири фуқаропарвар менамоянд. баъд аз маъзул шудан, молу мулки ӯ бо амри султон мусодира ва худаш то ба охир расидани тафтишу кофтукови молҳое ки назар ба гуфтаи хабаркашҳо вай аз омилони султон пинҳон доштааст, назарбанд карда шуд. дидед, димнаҳо корро то ба куҷо кашидаанд, сухан оғоз кард мизбони ниммаҳбус. рақибон мисли кирми даруни пилла мудом машғули коранд. ёд доред, ман дар Тус ба шумо чӣ гуфта будам? гуфта будам вой бар ҳоли дарборе ки дар вай димнаҳо, омилу шерҳо ғофил бошанд. ба банда чӣ тӯҳматҳое ки накарданд? афсӯс, ҳазор афсӯс, изҳори ҳамдардӣ кард шоир. ман ба чӣ гуноҳ мағзуб ва маъзул шудам, шумо бояд шунида бошед. шунидам ки дар ваҷҳи ғалла додан ба қаҳтзадагон. оре, ман ғаллаеро ки барои лашкари султон захира шуда буд, ба тороҷ додам. қаҳтзадагон, фақирон, дуздону авбошонро
ба ғорати моли бузургон ва мӯътабарони кишвар барангехтаам. яъне коре кардаам, ки Маздак дар подшоҳии Қубод карда буд. хоҷа Майвандӣ ба султон ҳамин тавр гуфтааст, яъне Исфароинӣ Хуррамдинии сиррист ва кори Маздак мекунад. шумо дар шоҳнома қиссаи Маздакро ҳам нигоштаед ё на? оре, нигоштаам, гуфт Фирдавсӣ, аммо нисбат ба оне ки дар Худойномак омадааст дигаргунтар. Дигаргунтар чӣ тавр? ровиён Маздакро бадсиришт ва табаҳкор гуфтаанд. ман ӯро вазири доно ва додгар гуфтаам. дар воқеъ ба доноиву додгарии ӯ шак нест, аммо динӣ овардааш. хоҷа сари ин кор ҷунбонид, ки яъне дини маздакӣ бад аст. хуб, ин қисса дароз аст, гуфт ӯ. сипас ба ҳадияи гаронбаҳоятон ташаккур. хондам, ба қисмати сиёвуши накӯкор гиристам. мехост, ки ҷангро ба салоҳу оштӣ анҷомонад. мутобиқи панди бузургон кор бандад, ки гуфтанд: чун аз оштӣ шодӣ ояд ба ҷанг, хиратманд ҳаргиз накӯшад ба ҷанг. ин фиқра аз кӣ буд ба ёдам нест. аз Абушакури Балҳист, гуфт Фирдавсӣ. равонаш шод буд, чӣ хуб нуқтае гуфтааст. бале. сиёвуши накӯкор кӯшиш дошт ҷангро ба оштӣ анҷомонад, вале падари кӯтоҳандеши ӯ шоҳ Ковус нагузошт. дар Мовароунаҳр халқи ҷангбезор ва ташнаи сулҳу амонӣ то кунун сиёвушро ба некӣ ёд мекунанд. дар Бухоро дида будам, мардумон ҳар сол дар Наврӯз пеш аз тулӯи офтоб ба ёди сиёвуш хурус мекушанд, навҳа мекунанд ва ба кушандагонаш лаънат мефиристанд. ромишгарон суруди сугворӣ месароянд. аслан шаҳри сиёвушгирд, ки ӯ бунёд ниҳода буд, Бухоро будааст. оре, ба гумони банда низ сиёвушгирд ҳамин Бухорост, тахмин кард Фирдавсӣ. гури сиёвуш дар даруни арки шаҳр аст. шумо фоҷиаи ӯро хеле хуб, хеле муассир назм кардаед. хуб, шоҳномаро ба султон бурдед, тақдим кардед. султон аз ҷанги ғур ҳанӯз барнагаштааст. ҳо, ман фаромӯш кардам, ки ӯ дар пойтахт нест. рафтааст, ки дар ғур хунрезӣ кунад. соле ки вай ақаллан як бор ҷангу ғорати куштору хунрезӣ накард, барояш ҳаром аст. аз дарбориён касеро дидед? шоҳномаро нишон додед? пурсид Исфароинӣ. бале, бо хоҷаи бузург мулоқот ба амал омад. хоҳиши мутолиаи шоҳнома карданд. фиристодам. маликушуаро чӣ? эшонро ҳам дидед? дидам. ба эшон низ як ҷилди китобро додам. 2 ҳафта гузашт. на маро талабиданд ва на хабаре фиристоданд. шуаро ҳасуди якдигаранд. аз димнаҳо ғафлат накунед, бохабар бошед. ҳар як марди боҳунарро 100 ҳасуди беҳунар дар қафост. ман мекӯшидам, ки бо маслиҳатҳои хеш султонро аз баъзе иқдомоти ношоиста ва хатарнок боздорам. акнун намедонам вазири нав хоҷа Майвандӣ бо вай чӣ машваратҳо мекарда ва чӣ маслиҳатҳо медода бошад. вале ӯ ҳам агар ба боздоштани шоҳ аз ин гуна иқдомот саъй кунад, ҳамчун ман ба худаш чоҳ меканад ва баръакс, агар ношоистаро тақвият ва ҳаводорӣ кунад, назди шоҳ эътибор ва маҳрамияти хос меёбад. зинда бошем, мебинем. Майвандӣ шоҳро аз додани ғалла ба гуруснагони Хуросон боздошт.
вале дар ҳақиқати амр ин рафтори ӯ мунофиқӣ буд, хиёнат буд. хиёнат ба кишвар, ба давлат ва ба фуқарои бахтбаргашта. аслан оли сабуктегин будааст. сабуктегин ба сомониён ки вали неъматаш буданд хоинона пушт гардонда ба аморат расид. сониян ба унвони ёрӣ ба нӯҳ ва истиқрору осоиши кишвар ба туркони қарахонӣ созиш карда сеяки мулки сомониёнро ба тасарруфи хонон даровард ва он гоҳ аз ошуфтагии кори сомониён истифода бурда худаш хуросонро тасарруф кард. ворисаш маҳмуд бо ин ки сомониён ҳомияш ва муттафақияш буданд ва мунтасири сомонӣ дар ҷанги ӯ бо истилогарони карохонӣ на фақат кӯмак накард, балки бо душманони вай ҳамдаста шуда ӯро саркӯбӣ карданд. ман дар он ҳангом ки маҳмуд волии хӯросон буд розӣ набудам ба хизмати ӯ биравам, вале аз фармони нӯҳи сомонӣ сар тофта натавонистам. исфароинӣ зотан камгӯи бисёршунав буд. дар суҳбати фирдавсӣ баръакс пургӯй гардид. шояд баъди маъзул ва назарбанд шуданаш аз ёрони худ дур афтода дар танҳоӣ дилтанг мешуд ва муҳтоҷи ҳамдаме гардида буд, то ки дар суҳбати вай дили ҳасратзадаашро холӣ кунад.